7 сентябри соли 1994 матни суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон пазируфта шуд, ки имрӯз ба қабули он 29 сол пур гардид. Суруди миллӣ яке аз рамзҳои давлатии мо мебошад, ки 7 сентябри соли 1994 дар иҷлосии 19-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шудааст. Суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун рамзи давлатӣ аз матн ва оҳанг иборат буда, дар мавридҳои муқаррар намудаи Конститутсия ва Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатӣ иҷро карда мешавад. Суруди миллӣ чун рамзи давлатӣ эҳтиром ва шинохти давлати мо аз ҷониби халқу миллатҳои дигар мебошад, зеро рамзҳои давлатӣ ифодагарии истиқлолияти мамлакат, иттиҳоди вайроннашавандаи мардуми мо, дӯстиву бародарии намояндагони ҳамаи халқу миллатҳои сокинони ҷумҳурӣ мебошад. Истифодаи рамзҳои давлатӣ, барафрохтану гузоштани нишону парчам, сурудани суруди миллӣ қоидаҳои худро дорад, ки қонун онро муқаррар кардааст. риоя накардани ин қоидаҳо беҳурматӣ ва таҳқири муқаддасоти миллии тоҷиконаанд ва ба гунаҳкорон мувофиқи қонун ҷазо дода мешавад. Рамзҳои давлатӣ аломатҳое мебошанд, ки як миллатро дар байни мардуми ҷаҳон муаррифӣ менамояд. Рамзҳои давлатӣ таъриху тамаддун, гузашта, имрӯз ва ояндаи миллатро дар худ таҷассум мекунад. Омӯхтани рамзҳои давлатӣ ба ҷавонон ва насли навраси мамлакат зарур аст, зеро худшиносии миллии мо аз донистану эҳтироми рамзҳои давлатӣ оғоз мешавад. Дар моддаи 3 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чунин зикр шудааст: рамзҳои давлатии Тоҷикистон нишон, парчам ва суруди миллӣ мебошад. Аз ин лиҳоз ҳар як шаҳрванди ҷумҳурӣ бояд мазмуну моҳияти рамзҳои давлатии Тоҷикистонро донад. Инак 29 сол аст, ки суруди миллӣ бо тантана садо медиҳаду мардуми шарафманди тоҷик таҳти навои дилнишину марғуладори он саф ороста, шукронаи даврони соҳибистиқлоли ватан, шукронаи неъматҳои гаронбаҳои истиқлол ва сулҳу ваҳдати пойдор, дӯстию бародарӣ ва якдилию якмаромӣ мекунанд. 29 соли пур аз фарҳангу нишод, касби дастовардҳои азим, ободию шукуфоӣ, муоррифии давлати фарҳангпарвару мардуми фарҳангсолори тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ, ки маҳз таҳти навои дилнавозу мутантани суруди миллӣ падид омадаанд.